Салом, бинандагони азиз, шумо барномаи хабариву таҳлили Ахбори Озодиро дар пахши мустақим тамошо доред. Имрӯз 29 сентябр атрофи ин мавзӯъҳо суҳбат хоҳем кард. Истиқболи гарми раҳбарони Осиёи Марказӣ аз тарафи мақомоти Олмон мухолифини ҳукуматҳои минтақаро нороҳат намуд. Кишварҳои аврупоӣ, раис ҷумҳурашон, садри аъзомошон бо диктаторҳои Осиёи Миёна ҳамкорӣ накунанд. Ҳайати варзишгарони тоҷик ва аз ҷумла барандагони медалҳои бозиҳои осиёӣ аз Чин ба ватан баргашт. Метавонем дар бозиҳои олимпӣ медал ба ватани худмон биёрем. Ва аҳли олам ба таҷлили зодрӯзи Мавлоно Ҷалолиддини Балхӣ омодагӣ мегирад. Имрӯз дар Берлин вохӯрии якуми сарони давлатҳои Осиёи Марказӣ ва Олмон баргузор шуд, ки дар он раҳбарони ҳамаи кишварҳои минтақа, аз ҷумла раиси ҷумҳурии Тоҷикистон иштирок кард. Ин мулоқот дар ҳоле баргузор шуд, ки даҳҳо мунаққидони ҳукумати Тоҷикистон ва дигар ҷумҳурии Осиёи Марказӣ дар таҷаммуе дар маркази Берлин хостори ислоҳот дар бахши ҳуқуқи башари ин кишварҳо шуданд. Ҳамкорам Хиромон Бақозода гузориш медиҳад. Сафари президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон ва раҳбарони чаҳор кишвари дигари Осиёи Марказӣ ба Берлин ва мулоқоти онҳо бо президенти Олмон Френк Валтер Штенмайер бори аввал сурат мегирад. Мулоқоти раҳбари Қазоқистон Қосимҷомарт Тоқаев бо мақомоти олмонӣ аз дирӯз шурӯъ шуд. Шавкат Мирзиёев, раҳбари Ӯзбекистон, ва Содир Ҷабборов, президенти Қирғизистон, ҳам субҳ ба мулоқоти Штенмайер расиданд. Аз Туркманистон Қурбонгулӣ Бердимуҳаммадов намояндагӣ мекунад. Ҳарчанд якуним сол пеш курсии президентиро ба писараш Сардор Бердимуҳаммадов доду худ раҳбари парлумони кишвар гардид. Ин ҳолатро журналистони мустақил аз Туркманистон тааҷҷубовар номиданд. 10 рӯз пеш Сардор Бердимуҳаммадову дигар президентони Осиёи Марказӣ меҳмони раис ҷумҳурии Иёлоти Муттаҳида Амрико Ҷо Байден буданд. Ҷанги идомаёбандаи Русия дар Украина, ки аз қадим Осиёи Марказиро минтақаи таҳти нуфузи худ медонад, зоҳиран аҳамияти минтақаро дар чашми Ғарб боло бурдааст. Матбуот дар ин ҷо дар Олмон менависад, ки мақомоти ин кишвари муҳими урупоӣ мехоҳад кишварҳои Осиёи Марказиро водор кунад, ки ба Русия дар фирор аз таҳримҳои ғарбӣ кӯмак накунанд. Барҳи ваз ҳамкориҳои наздиктарро, хусусан дар тақвияти роҳҳои алтернативии интиқоли молу коло пешниҳод мекунанд. Сафари президентон мавриди таваҷҷӯҳи шаҳрвандони кишварҳои Осиёи Марказии муқими Аврупо шуд. Тарафдорони ҳукумати Тоҷикистон дар роҳ ба қасри Белевюи президент Френк Валтер Штенмайер саф кашиданд. Мунаққидону мухолифон, аз ҷумла аъзои Паймони миллӣ, гурӯҳи 24 ва фаъолони бадахшонӣ, дар назди қасри садри аъзам Олаф Шолц аз нақзи ҳуқуқи инсон дар Тоҷикистон гуфтанд. Мо кишварҳои диктаториро намехоҳем. Кишварҳои аврупоӣ, раис ҷумҳурашон, садри аъзомошон бо диктаторҳои Осиёи Миёна ҳамкорӣ накунанд. Диктатор фарқ надорад, аз Ӯзбекистон аст, Тоҷикистон аст, Туркманистон аст, диктатор аст. Қарор аст баъди тахминан 2 ҳафта раҳбарони кишварҳои Осиёи Марказӣ дар шаҳри Бишкек ҳам ҷамъ шаванд ва ин навбат бо раҳбари Русия Владимир Путин дар доираи ҷаласаи сарони кишварҳои муштаракулманофеъ. Мулоқоте хоҳад буд, ки аз назари бисёр таҳлилгарон як санҷиши дигари сиёсӣ барои ҳампаймонҳои деринаи Москав ва дар асл мухолифони хомӯши бисёр иқдомҳои Путин, аз ҷумла ҷанги беасосаш дар Украина аст. Гузориши ҳамкорам Хиромон Бақозода буд. Зимнан дар остонаи нишаст дар Берлин шоми 28 сентябр дар як қаҳвахонаи гурӯҳи мухолифон зоҳиран ба як намояндаи ҳайати Тоҷикистон вориди баҳсу даъво шуда ва сипас занузанӣ карданд. Видео бидуни шарҳ аст ва онро ҳамроҳ мебинем. Рӯ меорем ба мавзӯъҳои дигар. Шоми дирӯз ҳаводорон ва наздикон се паҳлавони тоҷикро, ки дар бозиҳои 19-уми тобистонаи Осиёӣ дар Чин медал ба даст оварданд, дар ватан пешвоз гирифтанд. Ҳар се медали Тоҷикистон дар ин бозиҳо ба варзишгарони тоҷик дар риштаи ҷудо марбут аст. Бозиҳои тобистонаи Осиёӣ шурӯъ аз соли 1951 дар ҳар 4 сол таҳти сарпарастии Шӯрои Олимпии Осиё баргузор мешаванд. Ҳамкорам Амир Исоев шоҳиди лаҳзаи омадани паҳлавонони тоҷик ба Душанбе буд. Фурудгоҳи байналмилалии Душанбе, пешвозгирии паҳлавононе, ки аз бозиҳои 19-уми тобистонаи Осиёӣ аз Чин баргаштанд, хурсандии мухлисон ва наздикон. Сиёти паҳлавони набирам, ки дар Осиё ҷоя ки дар ҳамин спартакиада, ман барои ҳамин хурсанд ҳозир навай ванҷ омадам барои вохӯрдани фарзандом. Мана набирам, баъд ду фарзандиам ҳамунҷа тренерҳои ваён, барои ҳамин инҷа омадам. Умедворӣ ба пирӯзиҳои оянда. Ман боварӣ комил дорам, ки дар бозиҳои дохилии хаттии хеле дастгирӣ мо метавонем дар бозиҳои олимпӣ медал ба ватани худмон биёрем, иншоалло. Сомон Маҳмадбеков дар риштаи ҷудо дар вазни то 81 кило медали тилло ба даст овард. Темур Раҳимов дар вазни беш аз 100 кило медали нуқра гирифт. Беҳрӯзи Хоҷазода дар вазни то 73 кило барандаи медали биринҷӣ шуд. Ман хеле хушбахтам, ки фарзанди ман тонист дар арсаи байналмилалӣ, яъне миллати маро муаррифӣ кард. Ман фикр мекунам, ки ин он чизе, ки аз овардан аз бозиҳои осиёгӣ ин медалҳо, ин барои тамоми миллати мо аст ва дар арсаи байналмилалӣ, яъне нуфузи миллати моро, давлати моро баланд қарор доштанд. Ба иттилои Кумитаи миллии олимпии Тоҷикистон, дар бозиҳои 19-уми тобистонаи Осиёӣ, ки то 8 октябр идома меёбанд, Тоҷикистонро беш аз 100 варзишгар намояндагӣ мекунад. Бозиҳои Осиё ҳоло ҷанбаст нашудааст. Мо аз варзишгароне, ки ҳоло иштирок наварзидаанд, аз онҳо низ медал умедворем ва бовар дорем, ки онҳо низ ба ватан бо медал бармегарданд. Ба варзишгарони тоҷик, ки дар бозиҳои 19-уми тобистонаи Осиёӣ нишони тилло мегиранд, ҷоизаи президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон ба маблағи 150 000 сомонӣ, барандагони нишони нуқра 100 000 сомонӣ ва соҳибони нишони биринҷӣ 50 000 сомонӣ супурда мешавад. Инчунин бо қарори раиси шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ ба онҳое, ки дар ин бозиҳо барандагони медали тилло мешаванд, хонаи сеҳуҷрагӣ, медали нуқра дуҳуҷрагӣ ва медали биринҷӣ манзили якҳуҷрагӣ тақдим мегардад. Шумо барномаи ахбори Озодиро тамошо доред. Шӯъбаи корҳои дохилии шаҳри Сарафшан ба таҳқиқи ҳодисае машғул аст, ки бо марги як аробакаши бозори марказии ин шаҳр ба анҷом расидааст. Ҳодиса охири моҳи август рух дода ва ба нақли шоҳидону пайвандон дар пайи баҳси доду гирифти маблағи хизмати аробакаш сар задааст. Баъди 3 рӯзи ҷанҷол Фарҳод Ҷалилов, аробакаши бозор, дар беморхона мефафтад ва мақомот як тоҷирро боздошт мекунанд. Тафсилоти ҳодисаро дар гузориши Фарзон Муҳаммадӣ мебинем. Хонаводаи Ҷалиловҳо дар шаҳри Истаравшан мегӯянд, ки писари онҳо Фарҳод бар асари латукӯб маҷрӯҳ шуд ва дар бемористон даргузашт. Ҳоло онҳо адолат мехоҳанд. Пушташ омадам, даъват кара, фуромадам, ки бача хун аз даҳнаш бурафтоз, ғаррас кара, бениш кирӣ. Ин рӯзам сиёҳ, ин ба чӣ кор кард, чӣ кор кардӣ то ина гуфта дод гуфта будам, ки сета милиса пайдо шуд. Гуфт ки милиси боло бибаред. Тамом ҷоғо шикастагӣ, биниҳо шикастагӣ. Ҳодиса рӯзи 23 августи имсол дар бозори марказии Истаравшан рӯй додааст. Ба нақли пайвандонаш, Фарҳод Ҷалилов ароба мекашид ва дар иваз аз масъулони нонпазхона маош мегирифт. Баъзе аз харҷҳояшро напардохтанд ва ҷанҷол аз ин ҷо сар задааст. Пули оба те гуфтагӣ, пули оба надодагӣ. Сони писараш ҳаққора додам, инам ҳаққора додагӣ. Ту буви ман ҳаққора додӣ гуфта сони задагӣ. Худи бачам гуфт, оча бача ҳар дошон задан, зебо дастама қапита болои симонка базад. Гуфт. Маъмурони милиса ҳодисаро таҳқиқ доранд. Як ҷавони 25сола дастгир шудааст. Манбаъ дар раёсати корҳои дохилии вилояти Суғд гуфт, ки Тӯраи Алӣ, писари молики нонпазхона дар бозори марказии Истаравшан, бар асоси ду банди Кодекси ҷиноӣ гумонзад аст. Банди 110 қасдан расондани зарари вазнин ба саломатӣ ва банди 237 авбошӣ. Барои фаҳмидани мавқеи тарафи дигар ба суроғашон рафтем. Омода нашуданд, ки дар рӯбарӯи дурбин гап зананд. Танҳо ҳаминро гуфтанд, ки писарашон ҳоло дар боздоштгоҳ аст ва таҳқиқ ҷараён дорад. Фарҳод Ҷалилови 44сола тақрибан 20 сол боз дар бозори марказии Истаравшан аробакашӣ мекард. Пайвандонаш мегӯянд, ӯ ягона ноновари хона буд ва ҳоло мунтазири хулосаи мақомот нишастаанд. Фарзон Муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ, шаҳри Истаравшан. Ҳар сол 30 сентябр дар Тоҷикистон рӯзи Ҷалолиддини Балхӣ аз намоёнтарин суханварони форсу тоҷик таҷлил мешавад. Мавлоно аз пурэҳтиромтарин шахсиятҳои таърихӣ дар ҷаҳон аст, ки дар қарни 13 такони бузурге ба адабиёт ворид кардааст. Мазори ӯ аз нигоҳи таваҷҷӯҳи сайёҳон дар байни осорхонаҳои Туркия дар мақоми дуввум қарор дорад. Танҳо оромгоҳи Мавлоно дар шаҳри Қуняи Туркияро солона то 2 миллион нафар зиёрат мекунанд. Ҳамкорони мо Сарвинози Рӯҳулло ва Шаҳлои Абдулло дар як сафар ба шаҳри Қуняи Туркия аз ин оромгоҳ диданд ва ин гузоришро таҳия карданд. Шаҳри Қунияи Туркия, оромгоҳи Мавлоно Ҷалолиддини Румӣ аз пурэҳтиромтарин шахсиятҳои таърихӣ дар ҷаҳон. Ҳар рӯз ин оромгоҳро ҳазорон нафар зиёрат мекунанд. Ин аст ки оромгоҳ Қунияро дар ҷаҳон маъруф кардааст. Ин шаҳр дар 260 километрии Анқара, пойтахти Туркия, асрҳо боз ба як масири умдаи сайёҳӣ ва зиёрати ирфонӣ барои ҳазорон нафар аз саросари дунё табдил ёфтааст. Бархеро пайвандҳои хунӣ бо Мавлоно ба ин ҷо мекашонад, вале бисёриҳоро ҷозибаи сухани ӯ, ки худ гуфта буд, ҳамдилӣ аз ҳамзабонӣ беҳтар аст. Аз нигоҳи тасаввуфӣ ҳам аз нигоҳи ашъораш, ки аз мардум аз ҳама ҷои дунё ба зиёраташ меоянд, хусусан мардум аз Афғонистон, Тоҷикистон, Эрон аксар инҷа меоянд. Мисли Аҳмад Ҷовид Зиё, ҳар сол аз оромгоҳи Мавлоно Ҷалолиддини Балхӣ ва ёронаш дар шаҳри Қуния то 2 миллион нафар зиёрат мекунанд. Ҳазорон нафари дигар аз сокинони Туркия бо умеди бароварда сохтани орзуву умедҳояшон ҳар сол ба зиёрати мазори Мавлоно меоянд. Ва як хабари дигар: додгоҳи дар Челябинск як скинхед ё сарторашидаи русро барои латтукӯб ва таҳқири муҳоҷири тоҷик то 26 ноябр ба ҳабси пешакӣ ва дуввумиро, ки мактабхон будааст, ба ҳабси хонагӣ гирифт. Ярослав Карпови 18сола, донишҷӯи соли дуввум, ҳамроҳ бо се нафари дигар то 29 имсол як зодаи Тоҷикистонро рабуда ба ҷангал бурданд ва бадрафториҳои худро дар нисбаташ ба навор гирифтаву дар шабакаҳои иҷтимоӣ нашр карданд. Ин гурӯҳ муҳоҷири тоҷикро ба он айбдор мекард, ки гӯё ӯ ду духтари 15соларо рабуда, яке аз онҳоро таҷовуз кардааст. Аммо мақомоти амниятӣ мегӯянд, ин иддаои миллатгароёни рус дурӯғ буда, онҳо муҳоҷирро тавассути саҳифаи фейкӣ дар интернет бо рӯи фиреб ба доми худ афтонданд. Бинандагони азиз, ташаккур, ки то ин лаҳзаҳо бо мо будед. Нашри навбати Ахбори Озодӣ ба поён расид. Хабарҳои аз ин бештарро пайваста метавонед аз сомонаи Радиои Озодӣ ва саҳифаҳои мо дар Фейсбуку, Инстаграм, Тиктоку, Телеграм ва Ютубу Одноклассники пайдо кунед. Барои шумо дар 2 рӯзи оянда истироҳати бофароғат мехоҳем. Ташаккур барои ҳамроҳӣ ва Худо нигаҳдоред.